Раҳим Продакшн. Намеочавам, гуфтум ки ман шу намекунам. И худаш чизи нага, шав кор, рӯз кор. Инаи бачаи ҳевар ман бибихе. Ҳам қағамо метиям ки чӣ хеле будам, ҳам бовар кунед. Хай бух ҳамин шум бихеза як кору замина як чира куна намекуна. Арӯсакам гуфта ҳама кора ба дига ма бикунам. Киштаниам мара чун ман меом. Бо совун надорани дар қишлоқи ё ба чӣ мешувам? Ина. Бовар кун ки шаву рӯзам як шида. Э, хобу тӯш мехезам мерам дар бари шум хоб мерам. Қишлоқонам қати хисрам че гуфт, мегӯм ки шум ману. Шум гуфт ки биё. Ман рафтам. Марда? И хурови вая бие. Э, марда! Марда? Э, марда! Марда? Э, марда! Марда? Э, марда! Марда? Э, марда! Марда! Мардаҷон, мегум хоби ё бедор? Бедор! Занам? Ин мега зан ту фақат ҳам хеле када наметонам. Руша сиёҳ мекунам, халиам мезанамша. Ягудара, встречаем Сайора! Сили ҷоруб, лапотка, банка, сумка, ҳама намуди чизе ки дар рӯи хонавода аст, айку. Инам хеле лупой нам сара дона ба дора кина мечиндагӣ. Ай ҳама гарени қишлоқ. Яудара, зури маҳалла, дар хона калон, рафиқ занна! Қаза, қаза! Раҳим Продакшн. Салом алейкум, бачо! Ва алейкум ассалом! Тайёр шудагӣ нохӣ? Бале! Имрӯз бои калтаҳоз мебошам, медонед чӣ хеле? Бале! Қарсаку қати пешвоз мекунем, фаҳмидӣ? Бале! До давуш уштокҳои бемаънӣ накашен, фаҳмидӣ? Қоида рӯи меҳмонон меоянд. Иҷода баецо ай давлатҳои хориҷа, ай фаҳмидӣ, но? Тайёред? Бале! Лабай. Ҳози, ҳози. Лабай зана. Вақт рафтаст, буҷум тай. Хая доте занак сарш кунем боя. Барори кор кунем. Омин. Бачаҳо, боя сар мекунем. Тайёрӣ? Ное, анака бачаҳо як коротки реклама меша, ба боя сар мекунем. Салом алейкум ҳаводорони ҳаҷву ханда ва дӯстдорони варзиш. Имрӯз дар дараи Болшевик. Болшевик ё? Болшевик ё? Болшевик ё? Ура, офарин, офарин! Браво! Имрӯз ҳамаи ҳамин варзише ки мебинед дар инҷо бой ташкил кардан ба дастгирии канали Раҳим! Офарин! Аҳсан, аҳсан! Ҳама каса дастгирӣ мекунем боеци рақами як! Стили онбак! Аз дараи Болшевик кличкаи Ягудара встречаем Сайора! Ҳайвон буда ки ту? Усауна укун, укун. Укун, укун, уна, уна, ҷу. Тамошобинони азиз, камтар дар ҳолати ҳаяҷон қарор дорад. Ман боварӣ дорам ки бои ҷолиб мешавад. То охирша тамошо кунем. Кани ягон соперник Дар инҷа ҳастай, ихтиёрӣ ҳастай, мо рӯи хат бихонем. Нестай, набуда ягонта. Анака ай рӯи хат мехонем. Ана дар инҷа бачаҳое буданд, ки дилгирда доштанд, омадан, худшона номнавис кардан, вес кашидан, тайёр шидан, мардонавор ҷанг мекунад. Гуфтем, ана аз тарафи дасти рости ман бо кличкаи Омбак Помбак ҳамаша гуфтем тона, его соперник аз дараи Бурма Нарғул Бэтмен! Встречаем, пешвоз мегирем! Нарғул? Э, Нарғул! А бачаи гиҷои Нарғула надиде? Я, салом алейкум, яка! Нарғул! Э, бача! О, ту бои боец! Нарғул, оҷа номавис ки ту бой бро, ина духтарак мебурвад. Ман мақдум даву духтарак, 200 сум додум ба ҷояму, мақдум амира гирифтумш бер. Э, бача! Э, бачаҳои азиз, камтар вай шудааст. Ана. Э, камтарак шӯхӣ кардем, яъне ки камтар барои диққати шуморо ҷалб кардан. Вай бача ростӣ шӯхӣ кардем, вай коргар, яъне варақбардора ки мо буда, шӯхӣ кардем. Дар инҷа асосан не ки боеци асоси мо ин нестай, боеци асоси мо дигар касай, яъне ки соперники сайёра аз тарафи дасти рости ман боец из дара Алмаси Тошбулоқ Зоғдара бо кличкаи Киёкшина опера балет бо кличкаи Калмух. Встречаем! Бача бе нас. Шарманда кадӣ? Чӣ хеле яка? Хи ту мардак бури, нота даи рӯи хат нависти ки ман боецум, бой мезанум. Чо кад лаган Э, бача, вай аби мехӯродам. Э, бача, ай ами лаганам хуба. Чӣ хели? Ту хато кадай, ту петут кадай, э, бача. Петут ка, чӣ хели петут? Не бой мезани, ҳеҷ ка намон дига, ама рӯи хат дидам, фахр. Не, худат биза, Мо пул гирифтагем, ай мардум мо пул ҷамъ кардагем. Худат биза, акаҷон, ман ами лаганам намонам. Э? Хай, бародари азиз, зиғ нашавен. Ҳозир як бои ништяги гапо ташкил мекунем. Боецҳо рӯи хат бисёрай. Чота ба фикри ман ҳамҷа тағобозӣ шидагиай. Ҳозир мо сад ба фикрам ай тараф тағобозӣ кардагия ки ман бигирам ҷоизара, не ки мо кӯшиш мекунем боецҳоро биёвем. Ака Раҳим, ҳама бойцо падвадид карда, ира дида талхкаф шидисан, бас кардан ҳама боя. Чӣ хеле мекунем? Сума зиёдтар мекунем, сума. Хай, 5 та буд, на 10 таш кардем, чӣ хелеш кунем бу? 15 ҳазорш ку. 15 та кунем? Аниқ? Гап нест. Ҳа, бачаҳо, салом алейкум, ба ман як бор дига хуш омадед. Бой ай канали Раҳим Продакшн тақдим мекунад. Як бор дига муаррифӣ мекунем соперник аз тарафи дасти рости ман бо кличкаи бо чӣ хеле буд, бо чӣ хеле буд, бачаҳо худтон медонед ҳама каса, бо Стилион Сайёра. Встречаем. Ина чӣ хеле шумо дидестем, бойцо ганда бисёра очирадан, не ки мо ҳар каса вибр накардестем, не ки ҳами бойцо ҳамаш зурана, просто мо ҳамида соперник кофтестем. Ҳами боец, ягон боец. Боецо, на бача, 15 та кардем. Ларғу 15 та кардем. Камиқҷон, 15 та кардем. Не, не, не. Ҳозир боецам меоем. Ман зана шарманда шидестем. Пули боя гирифтем, ҳама мардум билета фурӯхтем. Боецо ҳамаш отказ кардеста. И албасия диди, ҳама отказ кардеста. Чӣ хеле кунем? Ҳеҷ ка нестай дига. Мардум жда дорам, фреб кардам, қафреб дорам, чӣ кардам? Қа намедонам, чӣ кор мекунем? Чӣ кор мекунем? Бура худ дохил. Э, ман да категорически мана, э? Е, ман худам чӣ дорум? Травма дорум, дина ой ношта хӯрдум, азам нест. Ай, девнашта мара буро мега. Ту мара мезанӣ, чӣ? Она мезанӣ.